Дӯстони азиз, ба ҳисоби ман тамошо кунед тамоми Дубая барои шумо. Ин барои душманкушак буд, зиқ нашем, бародаро. Дунё маталаб, ки дар талаб мемирӣ, аз рӯз макун шиква, ки шаб мемирӣ. Бо оби дари хона қаноат бинамо, дарё маталаб, ки ташналаб мемирӣ. Рӯзи саиди ҷума ба ҳама муборак. Хайна, бародарои азиз, ҷои зебои Дубай на, мақсад ҷа музей аи та то мехӯри, мақсад ина домои баландошёна, ҷои хуб хуб ина, бародаро. Ин тарафда медонем, амир, иншолло, ки дурӯша мебинем, ки чӣ гапай як ҷоя. Ва ба айрӯи дида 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 омодан, мо чӣ қадар одаморо дидем. Мардак як умр фикр мекунад, ки ман кор кунам, бибарам, зану кӯдакам бихӯра. Як умр ина мефикрда, ки ман ай куҷо пул биём, мерав, меҷӯва, мекова барои зану, мақсад ҳам зан, бисёр зан, кӯдак одам мебарад, аз занаш наметавон. Ҳама хел аст. Оҳ, Худо аврӯз накунад, ки занак пул биёва. Ҳамин занак пул ки ёфт, тамом биё. Мада шу пул дар кор неста, умуман мардак мада дар кор неста, ман худам зиндагима худам пеш мебарам. Тоба, тоба! Занакое ки пул меоянд, илтимос, фикри шумотонам кунен. Дидем да яда тавра. Илтимос, занако, ака, ҳуқуқи зан, зану мард баробарай. Ҳовуне ки иқад пул ки кор кардем, фикри шумотонам кунем. Ба эшӯ мада умуман дар кор нести гуфта сир накун. Агар мардако и корро кунанд, ҳама мардако заношонро сир мекунанд. Барои ҳам камтарак фикри мардакотонам кунед, илтимос, да, апоҳо. Ҷои таърихиш буда, хай, мақсад хеми инамҷида инами сурат мегирӣ, инам хатиам парандао, ҷои таърихӣ. Fotoğraf çekmek yasak ya. Çekme.